Chevrolet Cruze, солаш 2009. Мошин аз вагон як даст гаштагӣ камакам. Яъне намуди берунаи мошин бисёр дар ҳолати хуб, оинаҳои сиёҳ шиша, мӯҳлаташ 2 моҳ, 2 моҳ мондагӣ то охири сола, санҷи техникию сиёҳ шишааш. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодед. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Съемка идам, ям съемка. Савдо шуд, 62 ҳоли нест монед. Дохили салон чор электропакет, чӣ хеле ки дида истодед, коробкаш автомат, инҷа борташ компютер, CD плеер дорад, климат контрол, мультирул, ин калиташ старт стоп мебошад. Ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб, яъне сиденьяш кожаный мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Боз инҷа люкам дорад. Ана. Мотор 1,6 Ecotec, сӯзишвори бензин. Расход чӣ қадар, ако? Расходаш 12 сахта мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 440 40 53. Opel Ashke, солаш 2007, мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон чор электропакет, ини оиначаош кнопочный регулировка мешавад, коробкаш механик, ини борташ компютер, CD плеер, ин центр замок. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Ҳозир пробегаш 185 ҳазор километр. Ини ҳолати салони мошин, чӣ хеле ки дида истодед, бисёр дар ҳолати хуб. Ини ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мана. Мотор 1,6 Ecotec, сӯзишвори бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 6 литр ва сахта мегардад. Экономичный будааст. Нархи мошин 56 ҳазор сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 559 00 93. Toyota Corolla Verso, солаш 2007, мошин вагон мебошад. Ман ин намуди берунаи мошин, чӣ хеле ки дида истодед. Мана. Ин ҳолати балонош. Ин ҳолати салони қафои мошин. Салонаш тоза, потолокош тоза, ина чӣ хеле ки дида истодед. Краскаош родной ме? Ин краскаҳо родной, ини худаш дорад, ягон хе чӣ хе хе дидостон, хе а Германия громдагӣ. Ин чор электропакет, центр замок, мультирул, рулош лифт, коробкаш ини автомат, хеле ки дида истодед, бортош компютер, климат контрол, CD плеер дорад. Калиташ ина старт стоп. Калиташ старт стоп. Ай, пробегаш ҳоли маълум не. Ин хеле ки дида истодед, ҳолати салони пеши мошин бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 1.8, сӯзишвори бензин, расходаш 7 литрда сахта мегардад. Ин хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 77 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 760 20 43. Зафира Элеганс, солаш 2001. Ин чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, мана ин ҷанда CD плеер дорад, кондиционерош кор мекунад. Пробегаш 372 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мани ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мана ин ҳолати балонош. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвори газ, бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар, ако? Расходаш 10 газки сахта мегашта. Нархи мошин 47 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 780 30 70. Honda CR-V, солаш 98. Мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 220 000 километр пробег. Кани вая. Ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Капотча ҳам якшоед, на? Мани ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Ин боз люкам дорад. Мани мотор 2, сӯзишвори газ, бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 газгири 80 мегардад. Нархи мошин 38 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 729 99 78. Opel Astra G, солаш 98. Ман ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мана намуди берунаи мошин бисёр дар ҳолати хуб. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстони азиз. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, ва инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 206 000 километр. Пробег 206 000 километр. Ман ин ҳолати салони мошин. Кондиционераш кор мекунад, на? Кондиционераш кор мекунад. Ин ҳолати салони қафои мошин чӣ хеле ки дида истодед. Мотор 1,6, простой, сӯзишворӣ газ, бензин. Расходаш 10-та газ киди, 90-та, 95-та мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 42 ҳазор сомон, боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 746 11 41.